бозори ҳулбук дар ноҳияи восеъ пас аз танаффуси як моҳа боз аз мардум пур шуд. як моҳи пеш ҳукумати маҳаллӣ фаъолияти бозорро қатъ карда буд. гуфта мешавад ки сабаби баста шудани бозор риоя нашудани талаботи санитарӣ будааст. раҳбарияти бозор мегӯяд ки бо ҳалли ин масъала бозор дубора дарҳои худро боз кардааст. камбудӣ доштем дар масъалаи бозор, масъалаи санитарӣ, масъалаи камераи нигоҳдорӣ, масъалаи пожарнӣ хай амихе тарафи ҳукумат санҷик задам тан ислоҳ кунем бо уиш мекунем бо хай ислоҳ кардем камбудиҳо бо мадан кушодамш. ин бозор дар байни мардум бо номи ҷумъа бозор маъруф аст. масъулин мехостанд бозорро ба рӯзҳои дигари ҳафта мунтақил кунанд. мудирияти бозор мегӯяд онҳо чандин бор ин корро имтиҳон карданд вале кор накард. рӯзи душанбе сешанбе гуфтам бикунем ба сабабе ки рӯзи ҷамъа одамо бисёранд мошин раҳ маҳкам мешавад мо кардем ҳамин рӯзҳо нашид наомадан одамо. бозори ҳулбук дар канори роҳи оҳан ва шоҳроҳи байналмилалӣ қарор дорад. сабаби дигари баста шудани бозор зиёд будани мошинҳо буд. бо вуҷуди назорати пулис мушкилот то ҳол боқӣ мондааст. раиси ноҳияи восеъ гуфт ба ин далел тасмим гирифтанд то пайдо кардани роҳи ҳал кори бозорро манъ кунанд. ҳама ба раиси ноҳияра чимем милиса намераста ки мисол иҷа дайдари бозор ҳамихел уҷауш ҳамихел милиса ҳам штатш намераста ки ҳама уҷода партияему тартибота нигоҳ кунад. бозори ҳулбук яке аз калонтарин бозорҳои минтақа буда бо колоҳои дастраси худ харидорону тоҷирони зиёдеро ҷалб мекунад. пас аз баста шудани бозор тоҷирон бо раиси ноҳия суҳбат кардаанд ва ваъда додаанд ки камбудиҳоро бартараф хоҳанд кард. ин бозор дар паҳлӯи шоҳроҳи байналмилалӣ қарор дошта баъзе вақт танбашавӣ ба чашм мехӯрад. ҳукумати ноҳия мегӯяд як сабаби аслии қатъ кардани фаъолияти бозор ҳамин танбашавии мошинҳо буд. бори аввал нест ки бозори ҳулбук баста мешавад, аммо пас аз ҳар басташавӣ дубора ба кор шурӯъ мекунад. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, бозори ҳулбуки ноҳияи восеъ.